نگو جعفر جعفر پهلوان پسر فوجی رحیم پهلوان از دوشون نواباد از نام اکوی رسول بیردی 350 سومون. در میدان 350 سومون اشد از نام اکوی رسول بیردی از دهی نواباد. در میدان 350 سومونی اولاغ زمین با سالم نزد پله با پایگاه پالمون. سالم 350 سومون. در میدان 350 سومونی حلال حلال توزید 350 سومونی. 350 سومونی. 350 سومونی در میدان بابا پهلوان هنرنمایی میکند. کمتر دیگر حلال بابا پهلوان اسب صدری از دهه آبباری حلال 350 سومونی رسول بیردی بابا پهلوان گرفت. حلال احسان تاکه بار کن اکوی انوم اکوی عبدالغفار یکتا گومونین اکوی عبدالغفار هم دهه آبباری یکتا گوم میشه برده زمین با پرتو. یکتا گو پیش آدم ها بنا پرتو موبایل برده پرتو. پهلوانو نفهمیدن نگوید سوال می رفتوسگی یکتا گو گوی سفید بنا راست. ایشون پهلوان هنرنمایی میکنند در میدان. در میدان ایشون پهلوان با اسب اکوی رزاق می درونده پرتی. ایشون پهلوان حلال رحمت پدرتون باد. ای بچه ها دم اسب اسب نگرنه تنش به چسبید. ایشون پهلوان با اسب اکوی رزاق از دهه نواباد رحمت حلال اکوی رزاق هم به رحمت شما بهشون. سالمی رفتاسگی یکتا گذشت هست. پیاده کوشه نشود. سالمی رفتاسگی یکتا گذشت هست از نبیری عبدالقدوس نامش شهزاد بوده است. در میدان یکتا گذشت هست، یکتا بوز. پیاده گریز پیاده یک طرف استو. در میدان اسمت پهلوان Раҳмат палвонҷон. Ас асли ки? Якта бузаш ҳаст, Исмат палвон парохтан. Асп аз деҳаи Қизилҷар. Соҳибашон Ҳоҷибов буден, хайварша медонитон. Ҳоҷи Холмаҳмад. Ҳоҷи Холмаҳмад, Исмат палвон парохт. Раҳмат палвон. Бурда парто якта гӯсфанд. Якта гӯсфанд аз номи Кароматуллои Баррабой. Бурда парто гӯсфанд. Эҳсон. Мобайн. Якта гӯсфандаш ҳаст. Асби император асби ишон одам нарасид. Ман намирам. Баъди ки мурди? Пул мешад он бой давлати башқашон неберош як пул дар майдон ҳозира солим якта гӯсфанд, якта гӯсфанди дугонаги зой ҳалол ҳалол тозед. Пиёда як тараф истед, пиёдаҳо. Мана ҳавои худо додааст, кайф кард тамошо кунед улоға. Якта гӯсфандаш ҳаст. Майдон ба аз номи Кароматулло. Якта гӯсфанд. Ин чӣ хелин? Белак ми чӣ? Бай белак. Белак. Чӣ ин аспи ки? Асп аз деҳаи Моғиён, аспи Лутфуллои бародарамо ки Афсал палвон парохтан якта гӯсфанда. Раҳмат палвон. Ҳозир солими мирафтагӣ 550 сомонӣ пул аз номи нибераҳои бои давлат. Соҳиби аспи Сиётӯрӯк. Нибераҳои бои давлат 550 сомонӣ бурда замин ба парто. Саховат таки мепарто сия. Бар. Айгул. Бурда замин ба парто. Шуд давай. Айгул. Айгул барти. Бай. Саховат. Э мани мобайл ба барда парт пеш одамоне. 550 сомонӣ. Замин ба бурда парто. Дар майдон 550 сомонӣ аз номи нибераҳои бовои давлат. Зариф палвон хушро мобайни майдон бовора парто бас ҳолӣ мекунӣ. Ҳозир ҳозир ино замин ба солим назди пилла ба 550 сомонаш ҳаст. Хайгу ҳозира солима Имом Паҳлавон фаро 550 сомонӣ. Ҳалол раҳмат имом кун. Ин ас асп ки? Аспи Юсуф ки Имом Паҳлавон 550 сомонӣ фарота. Ҳалол раҳмат аз деҳаи Фаро. Ҳозира солими мирафтагӣ аз номи акои Сайфулло киличкаи самса аз пули гирдоб якта бу 100 сомонӣ. Бурда парто. Сайфуллои самбуса якта бу 100 сомонӣ. Бурда парто замба. Замин ба бурда парто. Якта бу 100 сомонаш ҳаст. Не, не, не. Якта буз 100 сомонаш ҳаст. Пиёда, пиёда дурни аспо буро. Э бародарон, аз дурни аспо буройтон, а чӣ гап шуд инҷа назди пилла? Буро як тараф дам гирофтӣ. Якта буз 100 сомонаш ҳаст майдонба. Ҷавон парвондор аз номи Арҷун 50 сом давом хабар. Ҷавон парвондор аз номи Арҷун 50 сом давом. Чешми. Якта буз 100 сомонаш ҳаст. Якта буз 100 сомонӣ. Эй бача! Эй! Нарасе! Нарас вай пишмагат! Нарас! Нарас! Эй бачо! Нарас ер гиреру! Эй! Нарас, нарас! Бобои Шариф бадал аз деҳи Тосатаро асп ергирид. Қариб расида буд. Як буз 100 сомония парохтанд бо аспи худашон. Бобои Шариф бадал сол мегиред. Эй баче! Якта буз 100 сомония бобои Шариф бадал парохтанд, гирд мошин бор кунед. Вай! Боз аз номи додарко чӣ? Аз номи акои додаркул аз гузари фоно якта бошилоқ буз 100 сомонӣ, якта буз 100 сомонӣ. Чилбур набиёретон наметиҳам бу. Ҳозир майдон ба якта бузу 100 сомонӣ аз номи акои додаркул аз гузари фониё. Бузакои насиб пила биёрам. Ҳозира солиме ки аз номи акои додарқул як бузу 100 сомонӣ буд, аз номи додарашон акои Сафар 1000 рубли русӣ добавка шуд. Як буз 100 сомон 1000 рубли русӣ. Ҳалол биёр гир бурам. Ҳалол ҳалол тозе. Якта буз 100 сомон 1000 рубли русӣ. Алло. Ва алайкум ассалом. Якта буз 100 сомонӣ. Якта буз 100 сомонӣ. Пантарак дига ҳайку. Ҳалол. Мавло палон. Якта буз 100 сомонӣ. Аз куҷо? Аспи ки? Аспи Субайдилло авварзи канда Мавло палон фарох. Ҳалол. Майдон ба якта буз. Якта бузаш ҳаст. Пиёда набардор, пиёда набардор. Якта бузаш ҳаст. Якта буз майдон ба. Пула биёр ҳой гуфтам бигирам. Якта бузаш ҳаст. Номи командирам якта зер кун солим. Ҳозира солими якта бузе ки аз номи Ҳасан паҳлавон буд, бо бачаҳо овара 1000 рубли русӣ добавка кард. Якта буз 1000 рубли русӣ. Якта буз 1000 сомона. Мана ин толча ба якта солим ки аспи Спартак бурору буд аз деҳаи Урметан. Майдон ба якта буз 1000 рубли русӣ. Иззат палвон улоға маҳкам кун. Каш боло бардор. Улоғ замин ба. Солим назди пилла ба. Пилет пиёдон. Майдонро холӣ кун. тарафи кифти чап мардумаш мардуми нағз будааст, худошонро ҳурмат кара ҳамин ҷар бишитед. Ва тарафи рост чо каростон шумо? Е одамгари салакак инсон худашо ҳурмат кунад. Ман ҳамино ҳамеш хестофам на. Ва оно пӯстошон сахт шудем. Дар майдон Ҷаъфар паҳлавон. Ҷаъфар паҳлавон ҷудо кара, яка кара партед бародар. Ҷудо кара баъд партед. Ҷаъфар паҳлавон лиҷоми аспа гарон. Гаронда нишон дода партон. Ҳаққу ҳалол. Ягон камбутеш нест. Ҷаъфар паҳлавон бо асп киличкаи Нико пароб ҳалол. Якта буз 1000 рубли Русия. Ини ки? Аспи Муттаилло, соҳибаш Муттаилло будааст. Киличкаи асп Нико аз Молиё рафтагиам аст. Палвоно солими рафтосаги якта гов. Якта говаш ҳаст, нафаҳмидам нагӯед паҳлавоно. Ҳай гӯед майдон ба гов. Якта бача 50 сум овара дод ки аз номи Арҷун будааст. Арҷун кӣ бошад? Чӣ? Дар майдон якта гов. Якта гов ҳаст дар майдон. Аз номи Устобобо. Дар майдон аспи худаш китипаров. Мурод паҳлавон аспи Устобобо китипаров. Солими худаша худаш гирифт. Ҳалол. Аз деҳаи дашти Чаккан Мурод паҳлавон аз аспи Устобобо, солим аспи Устобобо гов. Ҳалол. Солима бор кун. Солими ҳозира рафтагӣ якта буз. Якта буз. Буз майдон ба. Якта бузаш ҳаст. Дар майдон якта бузаш ҳаст. Дар майдон Имом паҳлавон Бормая бузаш ҳаст. Якта буз. Ҳалол. Ҳалол. Таке бор кун. Таке бор кун. Якта буз. Аз ака Шарафҷон. Аз деҳаи Мовиён Имом паҳлавон ҳалол паро. Ало поча, киличкаи аз ало поча. Аз аспи акаи Шарафҷон. Ҳалол раҳмат. Таке бор кун. Таке бурда парто. Ҳозира солими мирафтагӣ аз номи Набиҷон аз деҳаи Косатарош 500 сомонӣ. 500 сомонӣ замин ба бурда парто. Аз номи Набиҷон аз деҳаи Косатарош. Парто пеши одамо набар. 500 сомонаш ҳаст, палвоно нафаҳмидан нагӯед. 500 сомонӣ. Дар майдон 500 сомонаш ҳаст. Дурник холди. Эй, ин адига, адига. Адига, адига. Эй, имом. Имом, натоз, натоз. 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 Натоз, адига, адига. Вай 20 метр ака берун адига. А дигар, аз дигар бор кун, тамом. Вай 20 метр ака беру чиқи бор кун. 500 сомон бурду кун. Майла, як се неки вар. Ҳозир палвон овра аспи устобаҳо ки 20 метр ака берун буд, ҳисоб карда нашуд. Раҳмат, палвон, ҳай гӯед. 500 сомони бурда парто замин ба. Он аспи китам, аспи устобобо. Гуфтам аспи устобобо. Вай ҳалол фароғ чӣ ман лоқчи. Аспа гуфтам шуд. 500 сомонаш ҳаст. Ки? 500 сомонӣ аз номи Набӣ аз деҳаи Косатарош. Мана Фирӯз деҳаи Сорми якдим омад. Гузари фони ба. 5000 сипо бор кунем мо. 5000 дидем мо. Гир биёхи, да. Бобой тандя. Боз ҳамаи Чӣ гап шуд? 500 сомонаш ҳаст. 500 сомонаш ҳаст. Ҳалол шуд. Дастото чӣ Рабини палвон даста чӣ. Ҳай гӯед, 500 сомонаш ҳаст палвоно. Аз номи Набӣ 500 сом мошини як тараф гир. Исмат паҳлавон. Ҳалол. Аспи бегалими? Аспи акои бегали як деҳаи Косторош. Исмат палвон паро 500 сомони аст. Ҳалол, раҳмат, палвон. Солима бор кун. Аз номи амаки Ёқуббой якта гӯсфанд. Бор кун. Бурда партон. Замин ба шуд офтанд. Ҳамеш замин ба шуд кун. 500 сомон аз номи амаки Ёқуббой якта гӯсфанд. Якта гӯсфанд солими ҳозира рафтосагӣ. Якта гӯсфанд солими ҳозир рафтсагӣ. Солими ҳозир рафтосагӣ аз номи амаки Ёқуббой якта гӯсфанд болош ба сангкӯла писарашон 200 сомонӣ добавка кард. Як гӯсфанд 200 сомонӣ. Замин ба аме? Ани? Вай. Якта гӯсфанд 200 сомонӣ замин ба ҳозир. Солими рафтагӣ ҳозир замин ба будагӣ аз номи амаки Ёқуббой якта гӯсфанд писарашон сангкӯла 200 сомон добавка кард. Як гӯсфанд 200 сомонӣ. Ҳайгӯ, дар майдон Исмат паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Холди тозед. Ҳайгӯед, набардор, пиёда набардор, э пиёда набардор, ядам пиёда шавад тамошо кун ҷа. Набардор, ядам пиёда шавад амуҷа тамошо кун, ту улоғ тамошо омдигми ё улоғ бардорӣ? Якта гӯсфанд 200 сомонӣ. Боз 100 сомонӣ дига сангфӯлод добавка кард. Як гӯсфанд 300 сомонӣ. Ҳалол ҳалол тозет пиёда набардор. То захм тирак бародаро. Пиёда гурез. Дар майдон эшон паҳлавон қолди. Тозе. Тозе, тозе. Солим якта гӯсфанд 300 сомон ашад. Раҳим хабс кун. Якта гӯсфанд 300 сомон ашад. Якта гӯсфанд 300 сомонаш ҳаст майдонба. Гӯсфанд аз номи амаки Ёқуббой 300 сомон аз номи Сангпӯлод писарашон. Ҳалол ҳалол тоҷик. 20 метр мондаги пиллабак. Ҳалол ҳалол тоҷик. Каъба даровара чиста мобайни майдон ва партоед фам мегиред. Белаку мелак ҳисоб не. О белак чилгур чилгуре. Вай чилгур ҳисоб не. Чилгуре. Чилгур. Адига чилгур. Чилгур вай. Вай ҳаром вай тамом. Ҳамин якта гап тамом ҳаром бор кун. Бор кун ягон гапи ҷо кунӣ инҷа ай кун. Вай чӣ ба ном мегирӣ? Ман додам чо кара? Ном Сангпӯлод буд 200 дига дабал кашуд аз номи берошо. Як гӯсфанд 500 сомонӣ. Ҳалол биёру гир. Як гӯсфанд 500 сомон. Ҳалол биёр гир. Ҳайгу. Майдон бовара парто. Иззат паҳлавон ми? Аз аспи вай. Ҳоҷи Маҳкамбой. Аз деҳаи Ёрӣ. Раҳмат паҳлавон, раҳмат соҳиби аспа. Якта буз 500 сом, як гӯсфанд 500 сомон тед. Иззат паҳлавон, аёрӣ, аспам аёрӣ. Ҳақе бор кун. Эҳсон, таке бурда замин ба партор дуртар аз номи Фирӯз аз деҳаи Сор 5000 рубли русӣ. Паҳлавоно нафаҳмидан нагӯед. 5000 рубли русӣ ҳозира рафтосаги солим. Ҳай гӯед. Солим назди пиллабан. Ҳозира солими рафтагӣ аз номи Фирӯз аз деҳаи Сор 5000 рубли русӣ. 5000 рублаш ҳаст. Зариф паҳлавон аз шаҳри Панҷакент дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад. Зариф паҳлавон дар майдон 5000 рубли русӣ. Аз аспи доктор ми? Э раҳмат Зариф ҷира. Раҳмат. Дами аспа наистубай бародар. Аспи аз аспи Умед доктор аз шаҳри Панҷакент кличкаи асп Малиш. Ҳалол. Аз номи Дамирҷон писари Довудшо нибери Шокир 500 сомонӣ бурда парто. Аз номи Дамиршо нибери Шокир 500 сомонаш ҳаст. Бурда замин ба парто. Солими рафтагӣ 500 сомон паҳлавоно. Нафаҳмидан нагӯед. Такка замин ба ғалтид. 500 сомонӣ пиёда надаро. Пиёда надаро. Пиёда надаро набардор. Улоға тамошо кун пиёда. Ҳамо адир ба шиштагиҳо набардоред. 500 сомонаш ҳаст. Аз номи Дамир писари Довуд 500 сомонӣ. Дар майдон Корвон паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Улоға маҳкам кун Корвонҷон. Корвон паҳлавон аспагарон. Аспагарон Корвон лиҷоми асп. Дар майдон 500 сомонаш ҳаст. 500 сомонаш ҳаст. 500 сомонаш ҳаст дар майдон. 500 сомонӣ. 500 сомонӣ. Halol, halol, halol. Ҳамин қонун баҳсу ҷавоб не адига. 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 Мошина ҳаҷ. Мошина ҳаҷ. Мошина ҳаҷ. Мошина ҳаҷ бор эҳсон. Ё накун тамом. Қонун якта, қонун ҳаме ки се та чор та даст бардора ҳамин солим адига тамом. Ягон гап бар парту. Адига. Мавло паҳлавон дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳалол. Раҳмат. Аспи бовои дӯст аз деҳи Қумоқ Мавло паҳлавон фарофтан. Раҳмат. Ҳалол. Ҳозир таке бурда парто аз номи Шарифи Аъло якта гов. Палвоно нафаҳмидан нагӯед якта гов эълон. Гов Шарифи Аъло. Пеши одамои пиёда напарто, анами рав бурда парто. Якта говаш ҳаст. Палвоно нафаҳмидан нагӯед. Аз номи Шарифи Аълоев шон паҳлавон дар майдон солим солими Шарифи Аъло якта гов. Асп аспи акои Ҳоҷи Раҳмат аз шаҳри Панҷакент. Ҳаққу ҳалол. Эшон паҳлавон гов фарофтанд. Раҳмат паҳлавон, раҳмат соҳиби аспа. Мошина аз номи акои Раҷаббой 250 сомонӣ аз деҳаи Хурмӣ. Дар майдон Ҷаҳон паҳлавон бо аспи равшан. Ҳалол. Аз номи Абдуразоқ якта буз. Якта буз майдон ба. Аз номи Абдуразоқ. Эҳсоном мобайн китира поин, поин. Якта буз аз номи Абдуразоқ. Саҳмгузоро зиёд шудосе, раҳмат саҳмгузоро ба. Раҳмат. Якта бузаш ҳаст дар майдон Исмат Паҳлавон. Ol баъд. Исмат Паҳлавон ҳалол. Аспи ки? Аспи бой Назир аз деҳаи ёри Палвон, аз деҳаи ёри Исмат. Ҳалол, раҳмат берам. Бурда парто замин ба 400 солими замин ба будаги 400 сомонаш ҳаст. 400 сомонӣ. Зариф маҳкам кард лиҷомагӣ. 400 сомонӣ. Пиёда гурез, пиёда буро. Гурез адами аст. 400 сомонӣ майдон бар. 400 сомонӣ. Улоқ қолди. 400 сомонаш ҳаст. 400 сомон беланг меланг нашавад. Ҷудо кара нишон додам партои. Ки гирад ҷудо кара парто. Ҳозир. Вер раҳмат, ана хушида шуд. Гарон довара парто. Мана ин настаяши игра шуд. Ҳалол! Бобо паҳлавон, ҳаққу ҳалол мана. Ҳаққу ҳалол. Бобо асп аспи садрими? Садри аз об бори кличкеш омад худ гӯй дафа. Се бор омадӣ, баъд як соат омадӣ. Пойтахт будааст, пойтахт. На. 400 сомонӣ. 400 сомонӣ гирифт бо ҳалол. Болои ҳамин бузи рафтагӣ ба як бузу 100 сомон будагӣ ба аз номи Исмоил писари Искандар 100 сомонӣ добавка шуд. Солима биёр. 100 сомонӣ добавка шуд аз номи Исмоил писари Искандар. Лаба. Солим замин ба. Якта буз 200 сомонаш ҳаст. Бузу 100 сомон аз номи акои Ҳамзақул, 100 сомон аз номи писари Искандар. Исмоил номаш. Як буз 200 сомонӣ. Палвон ҳунарта нишон те. Ҳалол тоҷед, ҳалол. Имом паҳлавон, филлабам гита биёр, филлабам. Мана ҷӯраи ҳалол, ягон гапаш нест. Ас аспи кӯктош ини ки? Фаррухи кӯктоши, самани Фаррухи кӯктош. Солим як буз 200 сомонӣ ки. Солими замин ба рафтагӣ 500 сомонаш аз палвоно. Нафаҳмидам нагӯед. 500 сомонӣ. Бо 100 сомонӣ аном бачаш добавка кард. 600 сомонӣ. 600 сомонӣ дар майдон. 600 сомонӣ шуд улоғ замин ба. Солим назди пилла ба. 500 сомонӣ аз номи Рустам, 100 сомонӣ аз номи бачаш добавка шуд 600 сомонӣ. Дар майдон 600 сомонаш ҳаст. 600 сомонӣ майдон ба. Ҳалол биёред, фақат ҳалол бошад. Тугум чилбур ҳисоб карда намешавад. Чиста ҳалол бошад. Раҳмат, раҳмат, биёд назди пилла. Нома чӣ? Салмон паҳлавон писари Разоқ 500 диско 600 сомона гирифт. Ин ҳалол фарофӣ. Аз Навобод Разоқ 500 диско фароф. Мошина ҳайгӯ. Давлати биёред, биё 1000 сомон биёред. Анном Шӯрӯз як бошуло, анном Азамат. Мошина ҳайгӯ. Ҳозира Солими мерафтагӣ аз номи писарои акои Абдуназар, аз номи Шӯрӯз якта буз, аз номи Азамат 200 сомон добавка. Якта буз 200 сомонаш ҳаст. Зан ба бурда парто. Раҳмат раиси бузкашии имрӯза ба ман имрӯзи ва бузкашии моғиёна мондагашон ба раҳмат. Афтоби нақш шуд, улоғ бузкашӣ, бузкашии нақш шуд. Якта буз 200 сомонӣ. Болои ҳама добавка шуда. Болои ҳама добавка шуд 200 сом. 200 сом аном Шорахмон добавка шуд. Ҳозир ки Шорахмон. Солиме ки ҳозир аз номи Шорвез як буз буд, болош 200 сомонӣ кати, бо 200 сомон дига аз номи акои Шорахмон кӯш шуд. Як буз 400 сомоние. Ҳайгӯ, ормон ба намо ҳайгӯ. Кани кани Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ. Оста ҳалол, раҳмат, ҳалол. Асп, аспи Ғазза. Соҳиби асп эълон кун омада. Исмат паҳлавон асп, аспи деҳаи Ғазза. Як буз 400 сомона фаром. Каса ба каса ба барями. Солим Исмат. Солими ҳозира рафтагӣ дар майдон 200 сомон. 200 сомон. Ой, Абдулло 200 сомон. Ин то ки рафт марда. Я ичи намо. Ҳозир ҳозир ҷудо кунад. Дар майдон 200 сомонаш ҳаст. 200 сомонӣ. Аз номи бой Абдулло такка замин ба Солим назди пилла ба. Солим 200 сомонӣ. Паҳлавон ҳаққу ҳалол. Асп, аспи акои Файзулло Мавлон паҳлавон аз деҳи Фарод. Раҳмат ҳардетон ба соҳиби аспам ба. Номи асп Туман аз ҳамин рӯзеру. Туман. Аспадор 500 сомони бурда парто зинда. Эҳсон аз номи Ғолиб командир 500 сомони зинда бурдан парто соҳиби аспи генерал. Ҷавоҳир палвон такабани окра ҳайбе. Ҷавоҳир палвон як роста карда. Бурда замин ба парто. 400 мукунед вали қаром. 400 миша. Дар майдон 500 сомонӣ. Якка кара парто. Нарас аспаш сараш луч басе. Сари аспаш луч. Ҳалол. Ҳалол инҷа биё. Ҳалол. Ҳалол фарох инҷа биё. Ҳозир ова. Ҳозир ова навиштама. Бурда ке унҷа. Аз аспи Собир аз Фарох палвон. Палвон ҷо. Палвон Урметан Фархор, бой Фархор. Фархор? Палвон аз Урметан, асп аз деҳаи Фароб, аспи собит. Раҳмат палвон. Ҳалол. Ҳозира Солими Растошагӣ якта бузаш ҳаст палвоно. Аз номи Рӯзиқули Буҳари Содиқов. Якта буз. Солими Рафтосагӣ якта буз майдон ва дар майдон Довуд паҳлавон. Худата мустаҳкам кун. Солима мустаҳкам кун. Якта буз. Тозе! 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 Тозе ҳайгӯе, ҳа. Якта буз. Якта бузаш ҳаст. Фақат белаку чилбур нашавад, нашавад. Белак нашавад. Тозе, тозе, тозе. Чиста тилла ба дарора парто. Тилла ба дарора якка кара нишон дода парто ки ҳисоб намекунем. Якка кара дарорин парто якта бузаш ҳаст. Каше! Шер каш! Чиста якка кара дарорин партои. Нишон дода ба мепартои майба. Шудаба. Якта буз. Дар занонда парто гӯе. Як дар занонда нишон дода ба мепартои. Якта бузаш ҳаст, палвоно нафаҳмидан нагӯед. Улоқа баъди гирифтан як пурук нишон дода ба мепартои. Таки сиёи натозе. Таки сиёи баъд байтар ки бузург бузург. Нишон додан, як пурук дародан, нишон дода парто. Нишон дода баъд парто. Баъд қойтиқа бина чӣ кун. Нишон дода парто. Нишон дода ҷудо кара, ҷудо кара фурқат. Ҷудо кара, ҷудо кара. Ҷудо кара фурқат. Парто. Ало. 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 Аспи Насриддини духтур аз деҳаи Фароб, Фурқат палвон аз деҳаи Фароб якта буза Фароб. Ало, раҳмат. Бурда парто якта гов. Палвоно нафаҳмидан нагӯед. Солим гов. Гов. Аноми акои Баҳриддин. Номи писарашон Фахриддин палвон буд. Ҳозир улоғ натохтост. Якта гов бурда парто замин ба даст ба нате. Солими Рафтосагӣ якта говаш ҳаст, нафаҳмидам нагӯед. Якта гов. Солиме ки дар майдон ҳаст, якта говаш ҳаст. Солими рафтагӣ аз номи акои Баҳриддин, писари бой Қиём, аз номи акои Баҳриддину Фахриддин якта гов. Дар майдон якта говаш ҳаст. Якта гов дар майдон. Дар майдон якта говаш ҳаст. Исмат паҳлавон бо аспи Ҳоҷи Маҳкамбой ҳунарнамоӣ мекунад. Бо кличкаи русская ракета, ракетаи ёрӣ. Раҳмат падарат ба. Раҳмат соҳиби аспа. Аспи ҳоҷи Маҳкамбой якта гов ҳаққу ҳалол. Солими рафтосагӣ якта гӯсфанд, якта гӯсфандаш ҳаст. Холӣ шуд ми? Якта гӯсфанд замин ба. Якта гӯсфандаш ҳаст. Аз номи Лутфуллои Мутаилоев якта гӯсфанд. Якта гӯсфанд. Солим дар майдон якта гӯсфанд. Якта гӯсфанд. Якта гӯсфандаш ҳаст. Якта гӯсфанд. Дар майдон Афсал паҳлавон бо аспи дракони Баҳром Яблока. Ҳалол, раҳмат паҳлавон, раҳмат соҳибият. Дракон, дракони мовиён. Якта гӯсфанд. Burada fark yok. Dovar. هزار روبل روسی. در میدان 1000 روبل روسی. هزار روبل روسی میدان با. بچه غم نکن، بیار پرتو، بیار پرتو، بیار پرتو نرس هوای با. پرتو حلال، پرتو، یه پرتو درمیاد ما هایمزه. نرس. حلال، حلال. اسب اسب حاجی محکم بای از دهه یاری. بچی محمد نظر پهلوان اسب اسبی حاجی محکم بای از دهه یاری. رحمت پهلوان جورم، رحمت جورم. یک بود 1000 روبل روسی. سالم در میدان سپارتاک، سپارتاکی حاجی اماندیلا با کلیچکای سپارتاک. الماس پهلوان، الماس پهلوان یک بوز 1000 روبل روسی از دهه خرمی. Burada parto. Gov Adoni Murod Palvon. Якта гов аз номи Мурод Паҳлавон аз деҳаи дасти Чакка, ман ҳами территорияи Улоғҷо. Якта гов. Нафаҳмидам нагӯед. Якта говаш аст. Сабук шуд? Якта гов. Солиме ки ҳозир дар майдон якта говаш аст. Якта гов 100 сомон Мурод бо добавка кард. Якта гов 100 сомонаш аст. Якта гов 100 сомонаш аст. Дар майдон ҳозира солиме ки дар майдон рафта истодааст, якта гов 100 сомонӣ, фақат ҳалол. Тугум чилгур ихе кору бекор. Пиёда гуре, хез адами аз гуре як тараф. Якта гов 100 сомонаш ҳаст. Якка кара орам фартои. Якта гов, якка кара орам майдон бам фартои баҳсо. Вай улов бурафт. Ҳа наку тозед, набардор, тозед. Пиёда набардор. Тозед, пиёда бурой. Э, авр дар омад. Тозед якта говаш ҳаст, нишон дода, якка кара орам фартои. Як гов 100 сомонӣ. Якта гов 100 сомоние. Аз номи Мурод якта гов буд, боз 100 сомонӣ добавка кард. Як гов 100 сомонӣ. Раҳмат акун. Якта гов 100 сомонӣ. Ҳайгу! Ҳайгу! Корвон паҳлавон, писари шарифи аъло, аз аспи сафари хахон, аспи бодарзодеша амакаш кирид. Ҳалол, ҳалол. Ма. Ма. Корвон ҳалол, раҳмат. Аз номи Ворис Барчи Мирбоев як бузгӯй. Борку такаям. Боркун бурда партов аз номи Ворис писари акои Мирбой Нурув якта буз. Бурда парто якта бузаш аст аз номи Ворис. Якта бузаш ҳаст. Ҳозира рафтозиги солим замин ба партост. Эҳсон замин ба парто. Якта буз. Якта буз аз номи Ворис. Майдон ба якта бузаш ҳаст. Ҳалол, ҳалол тозе дулоға. Пиёда буро. Пиёда як тараф үстüm. Нишон дода ҳайгу. Якта буз. Дар майдон ҷаҳон паҳлавон. Ҷаҳон паҳлавон. Ҳайгу. Якта буз. Асп омаду. Асп якта буза ин тои нав будааст. Ини Далер Ҳамроқулов ҳозира аспи ки ҷаҳонро фаро. Ҳаке боркун. Солими мирафтагӣ аз номи ниберои пой неъмат саҳари як гов мондабан бози 500 сомон писарои Оятулло Одилшо Пурдилшо будааст. Бурда парто 500 сомонӣ. 500 сомонӣ майдон ба аз номи нибераҳои пой неъмат аз номи писарои Оятулло Одилшо Пурдилшо. 500 сомонӣ дар майдон. 500 сомонаш ҳаст. 500 сомонӣ. Исмат паҳлавон. Ё аспи муқим миллионер аз деҳаи Могиён. Аспи муқим миллионер. Сиёмишкин. Ё 500 сомонӣ гир. 500 сомонаш ҳаст майдона. Панҷсад сомонаш ҳаст. 500 сомонӣ майдон ба ҳозир. Ҳозир. 500 сомонӣ майдон ба аз номи нозири Муҳаммади Асроров. Майдон ба 500 сомонӣ. Пиёда буро, пиёда дагирди. Туяда чӣ кор мунӣ, эй? Рӯяда бухӯри чӣ? Пиёда буро. Майдон ба 500 сомонӣ. Панҷсад сомонаш ҳаст. Дар майдон 500 сомонӣ. 500 сомонӣ. Пиёда гурез. Пиёда як тараф исто. Дар майдон Ҷаъфар паҳлавон бо аспи Нико. Яка кара парто ҳалол раҳмат паҳлавон. Нико. 500 сомонӣ. Ҷаъфар паҳлавон. Раҳмат ҷӯрас. Солима бор кун. Аспи Муттаҳилло. Аспи Муттаҳилло, соҳиби аспи Нико Муттаҳилло. Бурда партон. Якта гӯсфанд. Якта гӯсфанд аз номи Бобоҷони Муттаҳиллоев. Якта гӯсфанд. Солими ҳозир рафта истода аз номи писари Муттаҳилло Боҷон. Боҷони Муттаҳилло якта гӯсфанд. Солими ҳозир дар майдон буда аз номи бобои Муттаҳилло якта гӯсфанд, як сар гӯсфанд. Дар майдон замбир, киличкаи аз замбир Эшон паҳлавон. Эшон паҳлавон бо аспи Фурқат аз шаҳри Панҷакент, киличкаи аз замбир, якта гӯсфанд. Ҳалол давай. Бобо, якта буз. Якта буз ашам. 250 добавки ҳамин бол ин пули шумо як моҳ мерасад ҳолӣ накунед акои бояд ҳамди худо ҳамди 5000 рубли русӣ як дала пул бидиҳад. Метими Мирзоя шер деҳи сол биё бешкинед мардуми деҳи Мозиён ели полвон акои мурдиё ман дидам 10 та полвон рақами як дошта шумо ҳамин бачаҳои машқи зиёд ки оянда номус биёр кунад ҳеч полвои зуд мошина када биё мошин даврон инҷо биё даврон кадом рӯзе ки мани полвонда будам даврон тамди пас нагоҳ кадом рӯзе ки дар барои тайёр кардани асбоб полвона ҳар ту иҷозат ин полвои рақами якани копия кунем мардум метавонад Мозиён эй азиз меҳмонони муҳтарам ман ҳамаи меҳмоное ки омаданд ба диёри Мозиён моям ба як ими авлоди мо дар ҳамин Мозиён хуш омадетон. Хоб барои ки роҳ дур аст Навобод солим ва худо қисам хеле зиёд аст инҷо барои мо маслиҳат кардем ки барои агар як бемасалан илтимос кардан ман дар Навобод ман ҳама одам ба мехта натонистем эълон кардем имрӯз 5 шуд буд эълон кардем фақат пага Навобод мешавад дигараш бекор бекор мумкин моҳи март мекунем мо барои улоқ бисёр шуд аст барои ҳамин ҳозирем ҷамъбаст мекунем ҳама меҳмоно полвоно ба деҳаи Навобод марҳамат Абдуразоқ ҳаминҷо ба Турсун ҳаминҷо ба новобаста Турсуну Разоқ худи муаллима гуфтанд ки ҳама биёд ва писари акои боғодам гуфтанд беқошхона ҳаст ҳама марҳамат худо хоҳад пагоҳ тӯҳфасупорӣ мешавад аз номи Федератсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳиби маъракаҳои зур мана ба номашон намегирам пагоҳ хонда мешавад нова сар мекунем ҳама марҳамат ҳоз ин меравад аз номи муқим миллионер якта гол якта гӯсфанд пулаша намегӯям лекин пулаша метиҳем ман мегӯям дар кор нест ба худо қасам якти намегӯям баъд пулаша мегӯям ҳайду ҳайду аспи муқимам бисёр баромади нағз кард ва тамоми мардуми Мозиён ба сардори акои Амонулло раҳмати калон мо як шӯхинамо карда гуфтем ҳамин буза ташкил кардан мо аз Душанбе барои хотир таға мо омадем ки бозӣ ҳамин зиёд намешавад гол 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 сари колхоз бошад хоб мардуми Мозиён ҳаматон раҳмат кунам Мозиён ман надонам сор ғезан хурнуй пушта қурғон бузаи Мозиён оби борик роғин ҳамаш бо падарамаз вайгу вай нагуфт мешавад охири мани судьям яъне худам ба раҳмати калон бисёр бозӣ хушрӯ будам зебо будам бозӣ ҳамин хел бисёр дӯсто барои ҳамин пагоҳ марҳамат Навободу худохоҳад муаллима бузкашии хуб доранд ҳамин хел бисёр худохоҳад мана ин мешавад охирӣ якта гов якта гӯсфанд 1000 сомон пул аз он муқим миллионер тамом тамом шо нарас нарас тамом вай охир омадаготон ба раҳмати калон ҳаматон яъне такабур ола я нарас такаба такаба нарас исмат исмат такаба нарас натоз натоз такаба нарас такаба нарас шудама такаба нарас омадаготон ба раҳмати калон аз худи додаш мардум намедошт нуякаран оти давлат чи дасти ки аз ки будем аз ҳоҷаҳондузоми ҳоҷаҳондузоми шутур ту меарзад бошавад якта гол як гӯсфанд 1000 сум пул гир ҷавон палвон та гол катонҷа ҳама палвон раҳмати калон хуш омадитон худо кунад дар худо ҳамаи пул шавад саломат бошед.